مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи пленарии далторои асосии Кӯхи Сомон бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода ва муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ Ли Цзюнхуа баргузор гардид. Зоиршоҳи Тағаймурод гузориш медиҳад. дар кори ҷаласаҳои пленарӣ ки дар рӯзи сеюми конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар Кӯхи Сомони шаҳри Душанбе идома ёфт, дар он муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода, муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ Ли Цзюнхуа ва роҳбарону намояндагони созмонҳои байналмилалӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. таъкид гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон таи солҳои охир дар пешбурди рӯзномаи ҷаҳонии об нақши муассир дошта, ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пайваста ҷонибдорӣ меёбанд. дар робита ба ин, иштирокдорони ҷаласа масъалаҳои марбут ба таъсири тағйирёбии иқлим ба захираҳои об, таъмини дастрасӣ ба оби тозаи ошомиданӣ, рушди ҳамкориҳои фаромарзӣ ва ҷалби сармоягузорӣ ба соҳаи обро аз мавзӯъҳои калидии рӯзномаи ҷаҳонӣ арзёбӣ намуданд. Настоящая конференция является логическим продолжением проводимой Республикой Таджикистан последовательной политики по сохранению и использованию рациональному водных ресурсов. Провозглашение Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций, как известно, по инициативе президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, международного десятилетия «Вода для устойчивого развития» на период 2018-2028 годов позволило на практике консолидировать усилия мирового сообщества в сфере рационального использования водных ресурсов. Мы с вами вот сегодня и вчера являемся свидетелями того, что специалисты водных вопросов международного сообщества, международных организаций, национальных государств с большим интересом обсуждают, с большой заинтересованностью вопросы водопользования. Почему? Потому что на сегодня вода является очень важным стратегическим ресурсом, и Душанбинская площадка уже 4-й раз становится очень важной, востребованной площадкой, плацдармом для обсуждения и выработки практических рекомендаций в этой сфере. ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به نهایت کلان میباشد، چون که با تشبس‌های بی‌واسطه پیشوای معظم ملت امروز عالمیان در روزنامه خود مسئله آب و اقلیم را بیشتر وارد می‌نماید و امروز عالمیان با توجه زیاد برای حل نمودن مسئله های آب و اقلیم بی‌واسطه باید با اداره کنی ذخیره آب اولین درجه اهمیت می‌دهند. شاهد آن هستیم که در شهر دوشنبه کنفرانس های بین المللی سطح عالی، سطح بلند، فورم ها و دیگر چاره‌بینی های کناری برگزار شده ایستاده است و البته متخصصان، کارمندان، اکسپرتان دایر به عموما راه‌های علما اساسناک شده، راه‌های عملاً اجرا شده و تطبیق شده را در این کنفرانس پیشنهاد نموده ایستاده‌اند.
ҳамчунин дар идома машваратҳои ғайрирасмӣ оид ба натиҷаҳои муҳими даҳсолаи байналмилалии амал дар самти захираҳои об баргузор шуд. зимни баргузории ин ҳамоиш роҳбарони ҳайатҳои кишварҳо ва намояндагони созмонҳои байналмилалӣ вобаста ба татбиқи ҳадафҳои даҳсолаи байналмилалии амал, густариши ҳамкориҳои байналмилалӣ дар соҳаи об ва тақвияти иқдомҳои муштарак дар самти истифодаи устувори захираҳои обӣ табодули назар карданд. Меня зовут Бакыт Джусупов, я являюсь координатором экономической и экологической деятельности ОБСЕ, Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе. Я бы хотел отметить, как представитель ОБСЕ, два момента в этом направлении. Первый момент – вопросы нехватки водных ресурсов, вопросы таяния ледников, климатические вызовы, они на данном этапе являются не просто вопросами экологии или охраны окружающей среды. Это более масштабные вопросы. В регионе Центральной Азии нехватка водных ресурсов влияет напрямую на энергетическую безопасность, влияет напрямую на продовольственную безопасность. Соответственно, в целом на социально-экономическую стабильность и мир, и благоустройство всего региона. Второй вопрос, вопросы климатических рисков. Это на примере Центральной Азии уже очевидно, это не проблема одной страны, это проблема всего региона. И чтобы решить эти вопросы, чтобы, соответственно, своевременно реагировать на вопросы и предотвращать все возможные риски, здесь нужен только региональный подход, нужно сотрудничество. Я Асхат Оразбай, председатель исполнительного комитета Международного фонда спасения Аральского моря. Хочу отметить, что Таджикистан является одним из стран-учредителей Международного фонда спасения Арала и в настоящее время является одним из самых активных членов в деятельности Международного фонда спасения Арала. Эти встречи на уровне президентов, на уровне министров, которые отвечают за водохозяйственную деятельность, они очень важны, потому что они помогают принимать решения по наиболее эффективному, рациональному и справедливому использованию водных ресурсов, особенно трансграничных рек, таких как Сырдарья, Амударья, которые протекают по территории нескольких государств. дар ин конфронси сатҳи баланд ки тӯли 4 рӯз идома меёбад, дар он намояндагони зиёда аз 110 кишвари ҷаҳон, сохторҳои созмони милали муттаҳид ва шарикони рушд иштирок намуда муҳимтарин мавзӯъҳои вобаста ба обу иқлимро таҳлил ва роҳҳои ҳалли мушкилоти онро ҷустуҷӯ менамоянд. 26 май дар маросими ифтитоҳи расмии конфронси сатҳи баланд президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки зарурати гузариш ба марҳилаи нави ҳамкории ҷаҳонӣ дар соҳаи об ба миён омадааст. Бо ин мақсад дар ҳамоиши имрӯза пешниҳод гардид ки чаҳорчӯби душанбе барои об таъсис дода шавад. дар шароити кунунии ҷаҳонӣ таҳкими ҳамбастагии байналмилалӣ ва татбиқи иқдомҳои муштарак барои ҳифз ва истифодаи оқилонаи захираҳои об аҳамияти аввалин дараҷа дорад. ин чаҳорчӯб метавонад заминаи мусоидро барои таъмини стратегия ва нақшаҳои рушди таъмини оби ошомиданӣ барои сокинони сайёра муҳайё созад. дар ҳошияи конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд бахшида ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ҷаласаҳои пленарӣ ва машваратҳои ғайрирасмии сатҳи баланд баргузор гардиданд ки дар онҳо масъалаҳои калидии марбут ба истифодаи оқилона ва идоракунии устувори захираҳои об мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. пас аз соли 2003 қадами навбатӣ чӣ хоҳад буд? чорабинии навбатии канорӣ дар кохи Сомон таҳти ҳамин унвон доир гардид. бо наздик шудани муҳлати ҳадафҳои рӯзномаи рушди устувор то соли 2030 ҷомеаи ҷаҳон дар марҳилаи муҳим қарор дорад ки бояд нақши ояндаи обро дар сохтори тағйирёбандаи рушди байналмилалӣ бештар мушаххас намояд. дар баробари дастовардҳо пешрафт дар самти ҳадафҳои вобаста ба об беҳбудӣ мехоҳад. ҳайатҳои ҳукуматҳо, созмонҳои байналмилалӣ ва коршиносону таҳлилгарон дарсҳои омӯхташудару муҳокима аз дастовардҳо натиҷагирӣ ва имкони омӯзиши роҳҳои беҳтари ҳамгироии об ба рӯзномаи рушди устувори баъд аз соли 2030-ро пешниҳод карданд.
муколамаҳо ба он равона шуда буд ки пас аз соли 2030 чӣ гуна метавон имкони мавҷударо нигоҳ дошт ва шароитро беҳтар гардонид, зеро ҳоло обу иқлим ва беҳтар кардани дастрасии аҳолии сайёра ба оби тозаи нӯшокӣ яке аз масъалаҳои муҳим маҳсуб меёбад. об ин ҳаёти мост. Наметавон ҳеҷ ягон пешрафт ё тараққиётро бе об тасаввур кард. иқдоме ки аз ҷониби президенти Тоҷикистон барои ҳифзи захираҳои обӣ, пешгирии обшавӣ бо суръати пиряхҳо пешбинӣ гардид, ҳамаи кишварҳо ва ташкилотҳои бонуфузтарини дунё якдилона қабул карданд ва мавриди амал қарор дорад. мо бояд дарк кунем ки ин ҳама неъматҳое ки имрӯз дар ихтиёр дорем месазад дурандешона истифода барем то ба наслҳои баъд аз худ табиати зебову муҳити солим ва захираҳои кофии аз лиҳози экологӣ тозаро ба мерос гузорем. дар доираи панел ҳозирии афзалиятҳои навро муайян равишҳои эҳтимолиро мавриди омӯзиш қарор доданд ва роҳҳои таъсиррасонию имкони беҳтари ҳамгироии обро пешниҳод карданд. таҷрибаҳои аз рӯзномаи рушди устуворӣ то соли 2030 гирифта шуда мавриди омӯзиш қарор гирифта, аҳамияти он барои рӯзномаи рушди устуворӣ пас аз соли 2030 мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. шароити кунунӣ талаб дорад ки роҳҳои беҳтари истифодаи об дар рушди кишоварзӣ, энергетика, саноат ва дигар соҳаҳо таъмин карда шавад. таҳкими ҳамоҳангӣ, ҳамкорӣ ва таъсиррасонӣ дар байни ташаббусҳо ва равандҳои ҷаҳонии марбут ба об зарур дониста шуд. таҷрибаи Тоҷикистон тавассути истифодаи манбаъҳои табиӣ барои истеҳсоли энергияи сабз, кабудизоркунии кӯчаю хиёбонҳо, бунёду барқароркунии ҷангалзорҳо ва дар ҳамин замина ҳифзи муҳити зист намуна арзёбӣ мешавад. My name is Yuri Park and I'm from IWSSM under the auspices of UNESCO and our center is located in South Korea. ман Юди Парк аз Кореяи Ҷанубӣ. ин ҳамоиш саривақтӣ буда як платформаи бузурге гаштааст барои баррасии масъалаҳои рӯзномаи об, зеро аксари кишварҳо аз саросари олам ҷамъ омаданд ки оиди идораи самараноки об, дарёфти роҳҳои ҳалли мутобиқшавӣ дар шароити тағйирёбии иқлим, андешарониву табодули таҷриба намоянд. ин аввалин маротиб аст ки ба Тоҷикистон омадам. ҳама ҷои шаҳри Душанбе хеле ҳам зебову сарсабз, мардумаш меҳрубон. мо аз меҳмоннавозиятон самимона сипосгузорем. муҳимтарин мавзӯъҳои марбут ба обу иқлим дар ҷумҳурии Тоҷикистон муҳокима, аз дастовардҳо натиҷагирӣ, нақшаҳои нав ҳамоҳанг ва барои беҳбудии минбаъдаи ҳаёти аҳолии ҷаҳон гом гузошта мешавад. яъне нақши Тоҷикистон имрӯз дар ҳалли мушкилоти марбут ба обу иқлим меҳварӣ баҳогузорӣ мегардад. муколамаҳои интерактивии соли 2028 вақти бознигарии мавзӯи фаро расидааст. таҳти ҳамин унвон дар доираи конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 чорабинӣ баргузор гардид. нишаст бо раисии Марк Смит, директори генералии Институти байналмилалии идораи захираҳои обӣ ва Ҷонибек Ҳикмат, намояндаи доимии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди Созмони Милали Муттаҳид доир шуд. ҳамоиши интерактивӣ фарогири ҳамкориҳои бисёрҷониба буда, дар он мубодилаи таҷриба сурат гирифт ва масъалаҳои муҳим баррасӣ шуданд. ҳамчунин дар чорабинӣ пешниҳоду тавсияҳои муфид ироа гардид. ҳадафи муҳокимаи махсуси ин панел ба баррасии рушди минбаъдаи муколамаҳои интерактивӣ барои конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба захираҳои оби соли 2028 бахшида шудааст, ки анҷоми 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028ро дар бар мегирад. мақсад аз он ҳамгирон намудани самтҳои муваффақтарини мавзӯӣ ба механизмҳои устувори дарозмуддат, таъмин намудани интерактивияти воқеӣ ва ташаккули механизмҳо дар ҳамоҳангӣ бо ташаббусҳо ва равандҳои ояндабинӣ то соли 2030 ва дастовардҳои конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба захираҳои оби солҳои 2023 ва 2026 тавассути ҳамгирон намудани мавзӯъҳо ба механизмҳои устувор, аз ҷумла платформаи раванди
روزهای دوشنبه اوید به آب موضوعهای مکالمه‌های اینتراکتیوی و روندهای موجوده بسیار جانبه برای بلند برداشتن ثمره‌ناکی و هدفمندی آنها سمت نوی موضوعی برای مکالمه‌های اینتراکتیوی که اینتراکتیویت پیگیری نتیجه ها و ادامه مؤثر پس از انجام 10 ساله را تامین خواهند کرد. ذکر شد که مکالمه‌های اینتراکتیوی کنفرانس سازمان ملل متحد اوید به ذخیره‌های آبی سال 2028 که نقطه اوج 10 ساله بین المللی عمل اوید به آب به شمار می‌رود، همچون زمینه برای تشکل استوار جهانی اداره‌کنی ذخیره‌های آب و پیشبردی روزنامه بعد از سال 2003 ارزیابی می‌شوند. 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 که با تشبث تاجیکستان در چارچوب سازمان ملل متحد عملی می‌گردد به یکی از مهمترین روندهای بین المللی در ساحه آب تبدیل یافته است. در دایره این 10 ساله جامعه جهانی مسائل‌های وابسته به آب را از دایره موضوع تنها اجتماعی و اقتصادی بیرون برآورده به سطح مسئله امنیت جهانی، تغییریابی اقلیم و رشد استوار رسانید. اگر در آغاز 10 ساله دقت اساسی بیشتر به تامین اهالی با آب نوشاکی و سانیتری روانه میشد، تا سال 2028 مسئله‌های نو از جمله استواری ذخیره‌های آب، خوف‌های اقلیمی، حفظ پریخ‌ها، خشکسالی، آبخیزی‌ها و دیپلماتیای آب به مرکز سیاست بین المللی تبدیل یافتند. یکی از نتیجه‌های مهم 10 ساله آن خواهد بود که آب امروز همچون عامل مهم امنیت بین المللی اعتراف می‌شود. تغییریابی اقلیم، افزایش اهالی و زیادشوی طلبات به ذخیره‌های طبیعی نشان دادند که مسائل‌های آبی به‌واسطه به امنیت عضوخواری، انرژتیکا، مهاجرت و ثبات منطقوی تاثیر می‌رساند. در این زمینه رابطه آب، اقلیم، انرژی، عضوخواری به محور اساسی محاکمه‌های بین المللی مبادل گردید. محض با تلاش‌های پیوسته و سیاست دوراندیشانه راهبریت عالی تاجیکستان مسائل‌های وابسته به آب و استفاده عاقلانه آن در مرکز توجه جامعه جهانی قرار گرفتند. برگزاری چنین کنفرانس‌ها امکانیت خوبی را فراهم می‌آورد تا دولت‌ها و سازمان‌های بین‌المللی در سمت حل مشکلات وابسته به آب، حفظ پریخ‌ها و تامین رشد استوار همکاری‌های خود را گسترش دهند. ما اطمینان داریم که نتیجه این کنفرانس برای تحکیم دوستی و همکاری‌های بین‌المللی اینچنین برای دریافت راه‌های نوی حل مسائل‌های گلوبالی آب مساعدت خواهد نمود. on water and as well as on sanitation. Для Таджикистана, особенно для президента, вопрос воды и водяной безопасности центральный вопрос для обеспечения развития вашей страны во всех отраслях, в энергетике, в социальной сфере, в экономических других сферах. Но то, что мы видим, это впервые лидерство Таджикистана на международном уровне, и мы также видим лидерство Таджикистана в области сотрудничества стран Юга, глобального Юга. Мы видим, что Таджикистан предоставил площадку для ряд стран африканского континента, которые сюда прибыли в Душанбе из неблизкой Африки. Но Таджикистан для этих стран и для этого всего континента предоставляет ключевую международную площадку. Я хочу подчеркнуть, что я вижу уникальную и важность, и возможность в этом процессе, да, что страны глобального юга сотрудничают так тесно под лидерством страны Центральной Азии, да, вот Республика Таджикистан. در دایره 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 نقش تاجیکستان خیلی بالا رفت. دوشنبه به مرکز مهم مکالمه‌های بین المللی اوید به مسائل‌های آب تبدیل یافته. تشبث‌های تاجیکستان وابسته به حفظ پریخ‌ها، دیپلماتیای آب و استفاده عاقلانه ذخیره‌های آبی دستگیری وسیع جامعه جهانی را پیدا کردند. مخصوصاً مسئله حفظ پریخ‌ها همچون موضوع نوی گلوبالی اهمیت خاص پیدا نمود، زیرا آبشوی پریخ‌ها امروز به امنیت آبی میلیون‌ها نفر در منطقه‌های گوناگون جهان تأثیر مستقیم می‌رساند. در چنین شرایط مسائل‌های بازنگری موضوع‌های مکالمه‌های اینتراکتیوی سال 2028 خیلی مهم به نظر می‌رسد.
имрӯз пас аз анҷоми кори ҷаласаҳои пленарӣ ҷараёни кори конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба татбиқи 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор 2018-2028 таҳти раёсати сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон қоҳир расулзода ва муовини дабири кулли созмони милали муттаҳид оид ба масъалаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ҷаноби Ли Цзюнхуа натиҷагирӣ карда шуд. зимни ҷаласаи ҷанбастии конфронс изҳор гардид ки конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 таи 3 рӯз инҷониб имкон фароҳам овард ки кишварҳои аъзои созмони милали муттаҳид, созмонҳои байнидавлатӣ ва тамоми ниҳодҳои манфиатдор ба рушди устувори захираҳои об таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда тавассути мудирияти захираҳои об ҷиҳати рушди ҳамкорию иштирок дар сатҳи минтақавию ҷаҳонӣ ва татбиқи стратегия ва лоиҳаҳои соҳаи об маърузаҳои илмӣ ва фикру андешаҳои созандаи худро пешниҳод намоянд. дар ҷаласаи ҷанбастии конфронс гузоришҳо аз ҷаласаҳои мавзӯӣ ва панелҳои махсус об барои мардум, ҳуқуқҳои инсон ба об ва санитария аз ҷумла барои шахсони осебпазир, барои ҷомеа ва иқтисоди солим, об барои шукуфоӣ, гузариш аз устуворӣ ба шукуфоӣ, об барои сайёра аз пирях ва манбаъ то баҳр, таҳкими устувории иқлим, экосистемаҳо ва идоракунии ҳамгироии об барои ҳамкорӣ ба сӯи ҳамкории самаранок дар сатҳи ҳавза, нақши чаҳорчӯбаҳои ҳуқуқӣ ва институтсионалии фаромарзӣ, идоракунии фарогир ва ҳамкории бисёрҷониба, об дар равандҳои бисёрҷониба, муколама дар самти конфронси созмони милали муттаҳид оид ба оби соли 2026, сармоягузорӣ барои об, ҷаласаи машваратии ҷонибҳои манфиатдор барои муколамаи интерактивӣ, натиҷаҳои муҳими 10-солаи амал оид ба об, баррасии ниҳоӣ, муколамаҳои интерактивии 2028, таҳкими ормонҳо дар муколамаҳои интерактивӣ, ояндасозии мавзӯъҳо, раванд ва ҳадафҳои муштарак барои конфронси созмони милали муттаҳид оид ба оби соли 2028. пас аз соли 2030 қадами навбатӣ чӣ хоҳад буд? Ташаккули роҳи ояндаи об, инчунин гузоришҳо аз раванди форумҳо, форуми оби Африқо аз тасдиқ ба амал, пешбурди татбиқи дидгоҳи оби Африқо 2063 ва сиёсат, форуми ҳамоҳангсозии Осиёи марказӣ оид ба мониторинг, арзёбӣ ва моделсозии пиряхҳо ва криосфера, форуми ҷавонони оби Душанбе 2026, таъмини низомҳои устувори озуқаворӣ дар давраи буҳрони ҷаҳонии об, самтҳои нави ҳамкории фаромарзӣ, воситаҳо ва амалҳо барои идоракунии устувори об, ҷалби сармоягузории хусусӣ ва маблағгузории инноватсионӣ барои инфрасохтори об дар кишварҳои рӯ ба рушд ва бидуни соҳил, равиши нексус дар минтақаи Осиёи марказӣ, илм, сиёсат, амал, тақвияти амалҳои марбут ба об тавассути ҳамкории ҷануб-ҷануб ва ҳамкории сеҷониба, об ва зеҳни сунъӣ, робитаи дуҷониба, об ва хавфҳои иқлимӣ, илм, мониторинг ва идоракунӣ, занон ва об 2026 пешниҳод гардиданд. ҳангоми суханронӣ коршиносони созмонҳои бонуфузи ҷаҳонӣ таъкид карданд ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста бо пешбарии масъалаҳои обу экология дар рӯзномаи ҷаҳонӣ на танҳо имрӯз, балки ояндаи башариятро дурандешона фикр карда ташаббусҳои некбинона ва инсондӯстонаеро пешниҳод менамояд ки дар амал татбиқ намудани он ба ҳаёти миллионҳо сокинони сайёра беҳбудӣ бахшида бақои ҳаётро заминагузор аст. таъкид гардид ки таҳкими ҳамкории байналмилалӣ, мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим, таъмини дастрасии аҳолӣ ба захираҳои об ва беҳдошт, инчунин роҳҳои ноил гардидан ба ҳадафҳои дарозмуддати рушди устувор дар соҳаи об аз масъалаҳои меҳварӣ дар самти робитаҳои байналмилалӣ буда, тадбирандешиҳо ҷиҳати омодагӣ ба конфронси созмони милали муттаҳид оид ба захираҳои оби соли 2028 ва баррасии самтҳои минбаъдаи сиёсати ҷаҳонии об пас аз соли 2030 низ дар мадди аввал меистад. конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 ба майдони мубодилаи афкор ва баррасии масъалаҳо дар самти пайдо намудани роҳу механизмҳои нави ҳифзу идоранамоии оқилонаи захираҳои обӣ, зиёд намудани сармоягузориҳо ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои рушди устувор 6, амалан таҳким бахшидани ҳамкориҳои минтақавию байналмилалӣ табдил ёфта як платформаи муттаҳидсозӣ ва арзишманд гардид ки тавассути он ҳамаи кишварҳо метавонанд аз мубодилаи иттилоот ба амал гузаранд.
изҳори умед карда шуд ки чорумин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 натиҷаи дилхоҳ дода барои тақвияту густариши ҳамкориҳои самарабахши кишварҳо нақши арзишманд гузошт. дар анҷоми кори конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 эъломияи раванди оби душанбе қабул гардид. чорумин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 дар нишасти матбуотӣ бо иштироки доираи васеи намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохил ва хориҷи кишвар натиҷагирӣ гардид. Уважаемые представители средств массовой информации, дорогие друзья, завершилась работа 4-й международной конференции высокого уровня по международному десятилетию действий ВОДА для устойчивого развития 2018-2028 годы, организованной правительством Республики Таджикистан в сотрудничестве с Организацией Объединенных Наций и международными партнерами. В течение этих дней Душанбе вновь стал глобальной площадкой для обсуждения актуальных вопросов водной и климатической повестки, укрепления международного сотрудничества и продвижения совместных действий в сфере устойчивого управления водными ресурсами. Следует отметить, что программа конференции предусматривала проведение пленарных заседаний, тематических сессий, специальных панельных дискуссий, форумов, параллельных и других мероприятий, посвященных ключевым аспектам глобальной водной повестки. Особое внимание в ходе конференции было уделено продвижению целей международного десятилетия действий ВОДА для устойчивого развития 2018-2028 годы и ускорению достижения целей устойчивого развития 6 в контексте подготовки конференции ООН по водным ресурсам в 2026 году. В центре дискуссии находились вопросы устойчивого и интегрированного управления водными ресурсами, обеспечения доступа к воде и санитарии, укрепление международного, регионального и трансграничного сотрудничества, а также расширение партнерств в целях реализации глобальной водной повестки. Конференция послужила важной международной платформой, обеспечившей преемственность между итогами конференции ООН по водным ресурсам 2023 года и подготовительным процессом конференции 2026 года, последующим обзором итогов десятилетий действий в 2028 году. В рамках тематических сессий и специальных панельных дискуссий участники обсудили ход реализации добровольных обязательств, вопросы финансирования, внедрения технологий и инноваций, а также взаимосвязь водной повестки с климатом, устойчивым развитием, экосистемами и многосторонними процессами Организации Объединенных Наций. Отдельный акцент был сделан на продвижении инклюзивных подходов и расширении участия женщин, молодежи, научного сообщества, частного сектора и других заинтересованных сторон в реализации международной водной повестки. Прошедшие в рамках конференции форумы, включая молодежный форум женщин и водных ресурсов, форум частного сектора с фокусом на Африку и другие мероприятия, предоставили возможность широкому кругу заинтересованных сторон внести вклад в обсуждение путей ускорения достижения целей десятилетия действий в области водных ресурсов. Важным элементом конференции также стала специальная выставка, на которой были представлены современные технологии, научные разработки, инновационные решения и передовой опыт в сфере управления водными ресурсами и решения водных вопросов. Мы вновь убедились, что вопросы водных ресурсов напрямую связаны с устойчивым развитием, экономическим ростом, продовольственной и энергетической безопасностью, охраной окружающей среды и благополучием населения. Конференция объединила высокопоставленных представителей государств-членов Организации Объединенных Наций, структур системы ООН, международных и региональных организаций, международных финансовых институтов, научного сообщества, гражданского общества, частного сектора, молодежи и других заинтересованных сторон. В
конференции приняли участие более 2500 человек, из них 1100 из 110 стран мира, 75 международных и региональных организаций, а также 170 неправительственных организаций и академических учреждений. Это еще раз подтвердило высокий международный интерес к Душанбинскому водному процессу и признание его важной платформой для продвижения глобальной водной повестки. По итогам конференции была принята Душанбинская декларация, а также будут подготовлены и представлены резюме сопредседателей и вклад Душанбинского водного процесса в конференцию Организации Объединенных Наций по водным ресурсам 2026 года. Эти документы содержат ключевые рекомендации и практические ориентиры, направленные на укрепление международного сотрудничества, продвижение партнерств в ускорении реализации обязательств в области водных ресурсов. Уверены, что результаты конференции внесут весомый вклад в дальнейшую реализацию международного десятилетия действий «Вода для устойчивого развития», а также в подготовительный процесс конференции ООН по водным ресурсам 2026 года и итоговой конференции ООН по водным ресурсам 2028 года, которая будет проходить в Душанбе. Отрадно отметить, что благодаря вам, уважаемые представители средств массовой информации, работа конференции получила широкое освещение в обществе, где международная аудитория смогла ознакомиться с ключевыми итогами и инициативами, представленными в Душанбе. Таджикистан, как активный сторонник продвижения водной и климатической повестки, и впредь будет прилагать все усилия для укрепления международного сотрудничества и достижения общих целей устойчивого развития. Уважаемые представители средств массовой информации, дорогие друзья, теперь позвольте передать слово сопредседателю конференции, заместителю генерального секретаря Организации Объединенных Наций по экономическим и социальным вопросам господину Ли Джунхуа. Прошу вас. Thank you very much, distinguished Prime Minister of the Republic of Tajikistan. Достопочтенный премьер-министр Республики Таджикистан, ваше превосходительство, представители прессы, дорогие коллеги, дамы и господа, мы только что успешно завершили 4-ю международную конференцию высокого уровня здесь, в Душанбе. Я хотел бы воспользоваться этой возможностью для того, чтобы выразить свою глубокую признательность правительству и народу Республики Таджикистан за проведение этой важной конференции и теплое гостеприимство. Для меня было честью выступить сопредседателем на этой конференции совместно с правительством Таджикистана. Душанбинский водный процесс продолжает играть важную роль в поддержании политической динамики и импульса по водной повестке в системе Организации Объединенных Наций. Конференция этого года стала ключевой вехой в подготовке к конференции ООН по водным ресурсам 2026 года, которая состоится позднее в этом году под совместным председательством Сенегала и Объединенных Арабских Эмиратов. В ходе этой конференции мы объединили правительства, структуры ООН, международные организации, финансовые институты, гражданское общество, академическое сообщество, молодежь и другие заинтересованные стороны, в том числе частный сектор, для обсуждения путей ускорения реализации целей и обязательств, связанных с водой. И эта цель довольно четко обозначена. 6 тематических сессий были соотнесены с 6 интерактивными диалогами предстоящей конференции ООН по водным ресурсам 2026 года и охватили широкий круг вопросов от доступа к воде и санитарии до климатической устойчивости, сотрудничества, финансирования и многостороннего управления. В ходе сессии участники подчеркнули, что вода тесно связана с действиями по борьбе с изменением климата, защитой и охраной биоразнообразия, продовольственными системами, энергетической безопасностью, общественным здравоохранением и снижением риска стихийных бедствий. По итогам конференции были сформулировано несколько ключевых посланий. Во-первых, прогресс в достижении цели устойчивого развития номер 6 по-прежнему существенно отстает от необходимой траектории и требует срочного ускорения. Сегодня около 2,2 миллиарда человек по-прежнему не имеют доступа к услугам питьевого водоснабжения, организованным соблюдением требований безопасности, а 3,5 миллиарда человек к безопасно организованным услугам санитарии. Во-вторых,
Для решения растущих вызовов, связанных с водой, необходимы более прочное международное сотрудничество и интегрированные подходы. Только в Азии спрос на воду, по прогнозам, увеличится на 55% к 2030 году. В-третьих, для поддержки реализации необходимы значительно более масштабные инвестиции, особенно в развивающихся странах. Согласно недавним оценкам, для достижения всеобщего доступа к безопасной воде и санитарии ежегодный дефицит финансирования в мире превышает 130 миллиардов долларов США. В-четвертых, международное сообщество должно продолжить укреплять согласованность и взаимосвязанность между различными инициативами, связанными с водой, и многосторонними процессами для элиминации фрагментации, преодоления фрагментации. И, наконец, участники подчеркнули важность сохранения политического импульса на пути конференции ООН по водным ресурсам 2026 года и в последующий период. Важной особенностью конференции этого года стало ориентированное на будущее обсуждение водной повестки в период после 2030 года. Участники обменялись мнениями о том, как более эффективно интегрировать водную тематику в будущие глобальные рамочные механизмы устойчивого развития и как укрепить глобальное сотрудничество в области водных ресурсов в предстоящие годы. Эти обсуждения станут полезным вкладом в будущую межправительственную консультацию, включая подготовку конференции ООН по водным ресурсам в этом году в Абу-Даби и в 2028 году в Душанбе. Уважаемые представители средств массовой информации, большое спасибо за ваш добросовестный труд по освещению важной этой повестки, которая помогает усилить воздействие этой конференции, в том числе в рамках, благодаря построению консенсуса и повышению осведомленности. Система Организации Объединенных Наций сохраняет приверженность к тесной работе с государственными членами и всеми партнерами в Республике Таджикистан в целях ускорения реализации десятилетия действий в области водных ресурсов и повестки Дня в области устойчивого развития. Большое спасибо. Уважаемые представители средств массовой информации, дорогие друзья, в завершение хотел бы выразить искреннюю признательность всем участникам конференции за активное участие, нашим международным партнерам за поддержку, а также Национальному организационному комитету, членам группы друзей воды в Организации Объединенных Наций, секретариату и штабу конференции за проделанную работу по успешной организации этого важного международного мероприятия. Желаю всем вам здоровья, благополучия и благодарю за внимание. Спасибо. I'm the ambassador. Ман Дэвид Фернандос Пуяна, намояндаи махсуси ректори Донишгоҳи сулҳи назди Созмони Милали Муттаҳид мебошам. Ин конфронс ба як майдони муҳими байналмилалӣ барои баррасии мушкилоти глобалӣ вобаста ба об табдилӣ ёфт. Имрӯз масъалаҳои об бевосита ба рушди устувор, тағйирёбии иқлим, амнияти озуқаворӣ ва некуаҳволии миллионҳо одамон алоқаманд мебошанд. Хусусан муҳим аст ки кишварҳо барои дарёфти роҳҳалҳои амалӣ ва ташаббусҳои муштарак муттаҳид мешаванд. Тоҷикистон солҳои зиёд аст ки дар дипломатияи байналмилалии об мавқеъи пешсафро ишғол менамояд. Ташаббусҳои кишвар ки дар сатҳи Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод шудаанд, аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ дастгирии васеъ пайдо карданд. Ин нишон медиҳад ки роҳбарияти кишвар дар масъалаҳои идоракунии устувори захираҳои обӣ сатҳи баланди масъулият ва тафаккури стратегӣ дорад. Пеш аз ҳама, муколамаи кушод байни давлатҳо, коршиносон ва созмонҳои байналмилалӣ хеле муҳим мебошанд. Ҳамчунин таваҷҷӯҳ ба ҷавонон, инноватсия ва ҳамкории илмӣ маро ба ҳайрат овард. маҳз чунин конфронсҳо заминаи қарорҳои ояндаро фароҳам месозанд. Ман мехоҳам махсус таъкид намоям ки талошҳои роҳбарияти кишвар дар сатҳи байналмилалӣ эътироф шудаанд. аз ҷумла ҷоизаи мукофоти Донишгоҳи сулҳи Созмони Милали Муттаҳид барои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи зиёдро ба худ ҷалб намуд. ин рамзи эҳтиром ба ташаббусҳое мебошад ки барои таҳкими сулҳ, ҳамкорӣ ва рушди устувор дар арсаи байналмилалӣ равона шудаанд. орзу менамоям ки натиҷаҳои ин конфронс на танҳо ҳамчун изҳоротҳои муҳим, балки ҳамчун амалҳои воқеӣ амалӣ гарданд. об сарчашмаи ҳаёт аст ва масъулияти умумии мо ҳифзи ин захира барои наслҳои оянда мебошад.
ман Катерин Смитон, сафири Британиям. иштирок дар конфронси чоруми байналмилалии оид ба масъалаҳои об дар душанбе барои ман таҷрибаи хеле муҳим буд. Тоҷикистон имрӯз нақши калидӣ дар пешбурди масъалаҳои глобалии об мебозад ва ин боиси эҳтироми ҷомеаи байналмилалӣ гардидааст. Маро сатҳи баланди ташкили конфронс, меҳмоннавозии мардуми тоҷик ва фазои дӯстонаву созандаи душанбе хеле мутаассир кард. боварӣ дорам ки чунин ҳамоишҳо барои таҳкими ҳамкории байналмилалӣ ва дарёфти роҳҳаллҳои муштарак ба масъалаҳои ҷаҳонӣ аҳамияти калон доранд. ман Сабанович Рефик, намоянда аз Хорватия мебошам. барои ман иштирок дар конфронси чоруми байналмилалӣ оид ба масъалаҳои об дар шаҳри Душанбе мояи ифтихори бузург аст. пеш аз ҳама мехоҳам меҳмоннавозии мардуми Тоҷикистонро махсус таъкид намоям. аз рӯзҳои аввали будубош ман муносибати гарм, эҳтиром ва самимияти мардумро эҳсос кардам. Душанбе ба ман таассуроти хеле қавӣ бахшид. ин шаҳри зебо, тоза ва муосир буда, фазои оромию дӯстӣ дорад. ин конфронс ба як майдони муҳими байналмилалӣ барои баррасии масъалаҳои глобалии вобаста ба захираҳои об, тағйирёбии иқлим ва рушди устувор табдил ёфтааст. имрӯз масъалаи об ба ҳар як кишвар дахл дорад ва махсусан муҳим аст ки маҳз Тоҷикистон чунин ташаббусҳоро дар сатҳи байналмилалӣ фаъолона пеш мебарад. маро сатҳи баланди ташкили конфронс, иштироки намояндагони кишварҳои гуногун, коршиносон ва созмонҳои байналмилалӣ хеле ба ҳайрат овард. дар ин ҷо воқеан талош барои дарёфти роҳҳалҳои муштарак ва таҳкими ҳамкории байналмилалӣ эҳсос мешавад. мехоҳам махсус нақши Тоҷикистонро дар дипломатияи ҷаҳонии об таъкид намоям. кишвар мавқеи масъулона нишон дода, намунаи хуби муттаҳид сохтани давлатҳоро атрофи масъалаҳои муҳими глобалӣ пешниҳод мекунад. ин боиси эҳтироми зиёд мегардад. ҳамчунин фарҳанги Тоҷикистон, анъанаҳо, таомҳои миллӣ ва фазои шаҳри Душанбе ба ман хеле писанд омад. ман боварӣ дорам ки чунин чорабиниҳо на танҳо муколамаи байналмилалиро таҳким мебахшанд, балки ба мардумон барои беҳтар дарк кардани якдигар низ мусоидат мекунанд. мехоҳам ба ташкилкунандагони конфронс ва тамоми мардуми Тоҷикистон барои пазироии гарму самимӣ изҳори сипос намоям. умедворам ки натиҷаҳои ин ҳамоиш ба қарорҳои воқеии амалӣ табдил ёфта, барои ояндаи тамоми ҷаҳон қадами муҳим хоҳанд шуд. Важность этого форума для всех нас это важно, особенно в Центральной Азии, где именно изменение климата идет очень быстрым темпом. И то, что вот такой форум начинается здесь, в Душанбе, это прям очень отрадно. И вот я видела многие представители других международных организаций, соседних стран. И то, что вот эта совместная работа, решение водных вопросов именно здесь, это, да, думаю, будет очень эффективным и полезным для всех нас. So, my name is Christian Frutiger. ман Кристиан Фултегер ҳастам, мушовири директори генералии агентии рушди Швейсария ва роҳбари ҳайати Швейсария дар конфронси байналмилалии об дар шаҳри Душанбе. ин конфронс як қадами муҳими омодагии пеш аз конфронси бузурги Созмони Милали Муттаҳид дар охири соли ҷорӣ мебошад. бо шарофати Тоҷикистон ташкили сатҳи баланди ҳамоиш ба роҳбарие ки кишвар дар пешбурди рӯзномаи ҷаҳонии об ба ӯҳда гирифтааст, ин конфронс аҳамияти бузург дорад, зеро имрӯз вақти он расидааст ки уҳдадориҳо ба амал ва натиҷаҳои мушаххас табдил дода шаванд. об ҳамоно яке аз бузургтарин мушкилоти ҷаҳон боқӣ мемонад. тағйирёбии иқлим бештар аз ҳама тавассути мушкилоти вобаста ба об эҳсос мешавад. аз ин ро мо бояд фавран барои ҳалли ин масъалаҳо иқдом кунем. вақти амал фаро расидааст, имрӯз ва дар 2 соли оянда то соли 2028. барои ман ин конфронс на танҳо як чорабинии байналмилалӣ, балки як мактаби бузурги таҷриба ва омӯзиш мебошад. бовар дорам ки дониш ва таҷрибае ки аз ин ҳамоиш ба даст меорам дар фаъолияти оянда ва инчунин барои рушди кишвари худ манфиати калон хоҳад овард. боиси хушнудӣ аст ки имрӯз мо дар чунин фазои дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ масъалаҳои муҳими ҷаҳониро баррасӣ намуда барои ояндаи беҳтари инсоният ҳамфикрӣ мекунем. My name is Marwan Latki. I'm a senior water resources specialist at the Asian Development Bank in the headquarters in Manila, Philippines. ман Марвад Латки, мутахассис дар Бонки Осиёи рушд оид ба манбаъҳои обӣ дар Филиппин. нақши Тоҷикистон ҳам дар минтақа ва ҷаҳон дар пешниҳоду баррасӣ ва ҳалли мушкилоти обӣ аввалин дараҷа аст ва ин ҳам кишварҳои минтақа ва ҳам ҷомеаи
байналмилалиро пайваста дар ҳамкории зич будан водор месозад. агарчи то имрӯз як зумра тадбирҳо барои дастрасии бештари аҳолии сайёра ба оби ошомиданиву дар самти обёрӣ амалӣ гардиданд, вале ҳанӯз корҳои анҷомнашуда зиёданд, ки онҳоро метавон танҳо бо шарикони рушд, кӯмак ва дастгирии ҳамдигар ҳаллу бартараф намуд. муҳимияти баргузор кардани ин конфронсҳо сол аз сол бештар мегардад. агар масъалаи норасоии об моро рӯз аз рӯз бештар таҳдид менамояд, пас зарурати даҳсолаҳои дигар дар иртиботи қавӣ будани ҳамаи халқу миллатҳо низ ба миён меояд. дар ин замина мебояд ки тадбирҳои амалиро аз сатҳи маҳаллӣ то ноҳиявиву шаҳрӣ ва ҷумҳуриявиву пасон байналмилалӣ ба роҳ монем. вақте дар ин ҳама сатҳи зикршуда амал карданҳоро пайваст мекунем, хеле натиҷаҳои назаррасеро метавон ба вуҷуд овард. мо ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон изҳори сипосу ташаккур мекунем барои баргузор намудани конфронси мазкур ва ҳамаҷониба Тоҷикистонро дар ин ҷода дастгирӣ мекунем. Tajikistan in water resources management. Okay, I'm Shams Abbasi, economic journalist from APP Islamabad. Shams Abbasi ҳастам, рӯзноманигори иқтисодӣ аз Исломобод. бешубҳа гирд омадани ин қадар намояндагони кишварҳои гуногун ва коршиносони байналмилалӣ аз нақши роҳбариву калидӣ доштани Тоҷикистон ва нигоҳи дурбинона доштани президенти муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин масъалаи мубрам дарак медиҳад. дирӯз ҷаноби президент аз минбари баланди конфронс дар ҳузури ҳамаи иштирокдорон аз ҷомеаи ҷаҳон даъват ба амал оварданд, ки биёед сарҷамъона табиатамонро ҳифз кунем, муҳит, манбаъҳои обӣ, неъматҳои табиатро ҳифз кунем. мардуми тоҷик бошанд, бисёр фарҳанги баланд, завқи баланди зебоипарастӣ доранд. вақте пойтахти Тоҷикистонро ба мо муаррифӣ намуданд, бисёр зебову пешрафта гардидааст. бояд гуфт ки ҳама кишварҳо ба худ пойтахт доранд, вале на ҳар пойтахт чунин зебову сарсабз, пешрафта ва табиӣ аст. вақте ҳамоишҳое ба монанди ин конфронс баргузор мешаванд, аҳли башарро пайваста аз коҳиши пиряхҳо, ҳолати таъсири тағйирёбии иқлим, вазъи экологии сайёра бештар огоҳ мекунонанд, ки ин барои андешидани чораҳои саривақтиву самаровар таъсиргузор мегардад. I'm called Dr. Kalist Tindimugaya, working with the Ministry of Water and Environment in Uganda. ман ко доктор Калист Индимугая, корманди вазорати об ва экология аз Уганда мебошам. як муҳимияти конфронси имрӯза он аст ки дар баробари баррасии мавзӯъҳои обу иқлим ҳамзамон аз марҳилаҳои сипаришудаи он натиҷагирӣ шуданд, ки то кадом андоза дар ин ё он ҳадафи гузошташуда ноил гашта истодаем. метавон гуфт ки ин ҳамоиш як платформаи васеъ аст барои натиҷагирӣ кардан аз ҳадафҳои рушди устувор то ин дам ва омодагии хубу ҷиддӣ барои конфронси Абу-Даби, ки моҳи декабри ҳамин сол баргузор хоҳад шуд. об ин қабл аз ҳама неъмат аст. мо худ дар танҳоӣ наметавонем мушкилоти обиро ҳал кунем, бинобар ин бояд ҳамкориву шарикӣ кунем, дурбинонаву дуруст амал кунем. ин конфронс бошад маҳз барои ҳамин аст, ки вақте намояндагони ҳама давлатҳо сарҷамъ меоянд, масалан кишваре агар аз якҷониби масъала танқисӣ кашад, вале олимону коршиносони дигар кишвар роҳи ҳалро дар даст доранд. ҳамин гуна табодули таҷриба мекунанд ва дар ҳамбастагӣ мушкили ҳалли худро меёбад. хулоса ин конфронс бароямон ниҳоят муҳим аст ва ҳарчи бештару бештар ба амал кардан водорамон мекунад, то ба ҳадафҳои рушди устувор бирасем. Очень часто я слышала во время выступления докладчиков, включая вашего президента Таджикистана, который говорил о том, что воду мы рассматриваем во взаимодействии с энергетической безопасностью, продовольственной безопасностью и даже включая экосистемные услуги, то есть сохранение биоразнообразия. Поэтому и все это еще происходит под воздействием, конечно, очень резко изменяющегося климата. Yes, I am Siddiq Anzar from Pakistan. ман барои инъикоси ин чорабинӣ ба Тоҷикистон омадаам. ин чорабинӣ танҳо фарогири масоили об нест, балки фарогири ҳамаи масъалаҳои экологӣ мебошад. ин як чорабинии бузург аст, зеро имрӯзҳо об дар тамоми ҷаҳон аҳамияти хеле калон дорад. дар Покистон, Тоҷикистон ва дигар кишварҳои ҳамсоя пиряхҳои бузург ва захираҳои зиёди об мавҷуданд.
аммо барои солҳои оянда масъалаи об барои давлатҳои осиёи марказӣ ва умуман ҳамаи кишварҳои ҷаҳон бисёр муҳим хоҳад буд. My name is Himo Holoma. I'm the representative here in Tajikistan for the World Food Program. Ман Ҳимо Ҳолома, намояндаи созмони озуқаворӣ дар Тоҷикистон. албатта ки ин конфронс барои ҳамаамон бағоят муҳим аст, чунки маводи озуқаворӣ на танҳо барои як ё ду давлат, балки барои тамоми сайёра дар мадди аввал меистад ва барои истеҳсоли маводи ғизоӣ мо боз ҳам ба об ниёз дорем. яъне василаи асосӣ дар расидан ба амнияти озуқаворӣ қабл аз ҳама об аст. аз ин лиҳоз ҳамаи давлатҳову ҳукуматҳо ва ташкилоту созмонҳоро зарур аст ки бо роҳи ба ҳам омадан ба ҳалли масъалаи норасоии об мусоидат кунанд. ҷумҳурии Тоҷикистон агарчи худ дар саргаҳи обу захираҳои обӣ дар минтақа ҷойгир аст, вале хавфи буҳрони обӣ ва дар ин замина ба вуҷуд омадани буҳрони ғизоиро барои ояндаи кишварҳои минтақа ва ҷаҳон дарк намудааст ва имрӯз ҷомеаи ҷаҳонро гирди мавзӯи об муттаҳид намудааст. мо ба ин ташаббускориҳои Тоҷикистон эҳтиром мегузорем ва онҳоро бо тамоми саъю талошамон дастгирӣ мекунем. барномаи ахбор дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.